ба ҷараёни таълим дар Федератсияи Русия мебошад. Дар соли 2025 ҳамон предоплатаи шуморо ба назар мегиранд ҳамин ҳуҷҷатҳое ки дар аэропорти Россия лозим мешаванд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунем. санаи имтиҳони тестӣ барои кӯдакони муҳоҷирон дар Федератсияи Русия маълум шуд. кӯдакони оилаҳои муҳоҷир шурӯъ аз 1 апрели соли 2025 танҳо тариқи имтиҳони тестӣ ба мактабҳои Русия қабул мешаванд. дар ин хусус расонаҳои русӣ иттилоот доданд. чихеле ки Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод кард ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки фарзандҳош мехоҳад дар мактабҳои Федератсияи Русия таҳсил кунад, бояд ҳатман забони русиро бидонанд. дар ҳолати надонистани забони русӣ ба мактабҳо қабул карда намешаванд. яъне ки ҳар касе ки фарзандша ба мактаб доданӣ мешавад, аллакай аз 1 апрели соли 2025 пеш аз ба мактаб додан имтиҳон меспоранд фарзандои шумо оё забони русиро медонанд ё ин ки не, яъне ки имтиҳони тестӣ. ҳадаф аз ҷорӣ намудани усули нави имтиҳон фаҳмидани сатҳи дониши кӯдакони муҳоҷир ва мусоидат намудан ба воридшавии муваффақонаи онҳо ба ҷараёни таълим дар Федератсияи Русия мебошад. тибқи маълумотҳои Вазорати Маориф ва илми Русия, ҳамасола ҳудуди 155 000 кӯдакони оилаҳои муҳоҷир ба мактабҳои Русия қабул карда мешаванд. ин шумора бигем як шумораи калон мебошад ки 155 000 кӯдакҳо ба тамоми мактабҳои Русия ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд барои дарс хондан ва аз 1 апрели соли 2025 тағйирот мешавад, бояд ҳатман тест биспоранд. комментарияҳоро мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ба шумо агар дар кор бошад ки границаи Қазоқистон бирен ва ҳуҷҷатҳои худтона аз нав бикунед, рақамошон меброяд, ҳатман занг занед, аз номи мо муроҷиат кунед ва одамои дилпуру боваринок мебошанд. тиҷаи нависонда: салом Сорбон, сертификати русиро ай куҷо? сертификат барои донистани забони русӣ дар Федератсияи Русия махсус донишгоҳҳое муқаррар шудагие ки ҳамуҷа мерен имтиҳон меспорен ва мегирен. назар нависонда: салом бародар, агар дар соли 2024 патент спориданӣ бошӣ, 8 моҳа перед дар соли 2025 бом меспорӣ, дар соли 2024 8 моҳа предоплата дар назар доштагӣ бошӣ, мақсад биспорӣ, дар соли 2025 ҳамон предоплатаи шуморо ба назар мегиранд, лекин ин қадар моҳи бисёрша тавсиятон метиҳем ки наспорен хубтар мебошад. ҳамон вақт то соати худаш да биспорен, фоидаи худтона. нилуфар нависонда: забони кореягӣ кӣ медонад? ҳеҷ кас намедонад. забони кореягӣ барои ба Корея сафар кардан курсҳои ройгон ташкил шудагие. касе ки мерава ҳуҷҷата мехона, баъд метавона ҳуҷҷатҳоша пешниҳод кунад ва бига ки мо забона хуб медонем, мисол ба ихтисоси худаш равонаш мекунад барои кор. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, сертификат барои патент дар ки ҷои Душанбе мегиранд. адресоша навис ака, илтимос. сертификат барои патент нагуфтем мо. мисол барои осон кардани кори шумо маркази муҳоҷирате ки кушода шудагие пеш аз сафар кардан ба Русия, шумо метавонед ки ҳуҷҷатҳои худтона барои гирифтани патент биспорем ва вақте ки ба Россия сафар кардем, аллакай мерем, патенти шумо тайёр шудагие ва регистратсияро мекунем, сразу патент мегирем. як нафари дигар нависонда: дар бораи таможни союз 30 бор савол додем, фоидаш чияй? ба чанд хизмат мебаранд ё не? агар дар таможни союз даромада бошад, пурра ҷавоб диҳед. бародар, манам 50 бор ҷавоб додаистам ки ҳамин чиз дар таможни союз надиромада. мисол да ҳамин чиз дар назар дорем ки Тоҷикистон ба таможни союз диромад ё ин ки не, мо гуфтесем надиромада. ягон информатсия нестай, чизе ки ягон тағйирот нест, информатсия нестай, мо чихе дар бораш гап занем охи. худо ҷа нависад ки информатсия пурра бите. содиқзода нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин ҳуҷҷатҳое ки дар аэропорти Россия лозим мешаванд, изи ангушт дигару дигар, ҳамира 1 моҳ пеш ай полёт дар Тоҷикистон гирем мешавад ё 2-3 рӯз пеш аз полёт фарқ надорад ака. изи ангушт дар ҷумҳурии Тоҷикистон споридан ин ба мақсаде мебошад ки шумо даниёи худтона проверка мекунед ки ягон нарушение надошта бошед, мисол оё ба Россия рафтан метавонед ё ин ки не, ҳамин чиз мебошад. тоза будан ва тоза набудан мақсад тафтиш мекунанд.
дар Федератсияи Русия ҳозир изи ангуште ки меспорен шумо проверка мекунен, и барои ин мебошад ки мабодо ному фамилия иваз кардагӣ омадагӣ набошен. мақсади гап ки дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва ҳатман меспорен ҳамин чиза бо вақте ки ворид мешен дар аэропорт ё дар границаҳош. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфте ки хизмат сар шида ё ин ки не сар нашида бародари азиз, 1 апрел сар мешавад. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мо навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотонро метавонед дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.